ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. бародарои азиз, идии гузаштагӣ ҳаматон муборак бошад. худованд садсолату кунава. ха ягон гуноҳ карда бошем, ягон камбудӣ карда бошем, бародарои азиз, ай ҳаматон бахшиш мепурсем. бародарои азиз, видеои имрӯза беҳтарина, иншоаллоҳ. беҳтарин тракторон, трактор, тилишкаво, плуг, набори ключ, чанд намуд чизои беҳтаринан. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатся кунед ва дар шумо чизе махкуле дар комментария бинависед. иншоаллоҳ мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои WhatsApp ман дар рӯи экрана бигиред, равон кунед. иншоаллоҳ мо пешкаши бо нархи арзон пешкаши харидорро мекунем. худо нигаҳбонтон бошад. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. ядона лайка фаромӯш накунед. ина бародаро, набор ключ ҳозирҳоиш мекунем. ҳаматон бинед чӣ хел аҷоибай. ина бародаро, як бародари худо мефурӯша 8500 сомония. хай ҳозирҳои мекунем. худтон мебинед номрош дар рӯи экран. ҳамин заказ карданӣ бошед, ба любой ҷой ҳамин россияро роӣ мекуна. номрош дар ҳамин рӯи экрана. хай ҳозирҳоиш мекунем. ҳамаша худтон бинед бародаро. ина бародаро, ҳозирҳоиш мекунем. ина митариян. инаи якум ключошай. инаи атёркава бо дигар чизош. и дуюмшай. бародаро, хушрӯ бинед. бо инаи сеюмшай. ҳаштним сомония. тамоми 8500 россияй. тамоми чира дора бародаро. бо як тига шуд инҷа болиқава, қайчина, уровни, метра, бо ин чизора дора. 8500 сомониш мега. чизера ки бародаро ма реклама мекунем, ина якам худам харидам, баъд ба шуморо реклама мекунем. я бародари худмона иншоаллоҳ беҳтарин чиз мефурӯша. ина худтон бинед. ҳамаш чотка. ҳамин заказ карданӣ бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экран. бародаро, занг занед, фақат сухан кунед аз номи канали таҷи хариду фурӯш занг задагием. шояд бо иқега арзонтон куна. даққат ки дар кор боша, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, трактори юмузи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи деваштиҷ, деҳаи дайлон, поён. бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар қатиш плукай, тилишкашай. ҳай дар ми охири видео худтон мебинед ҳама чи қатишай. трактор мега состаниш хубай, ягон камбудӣ надорад. мегири ҳай мекунӣ, фақат замин ҷифт мекунӣ. нархша 60,000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо мешавад. касоне ки бародарои азиз харидор бошед, онашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳабат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. иншоаллоҳ трактор мега трактори хубай. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародаро, трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода, шаҳри Турсунзода, Регар. нархаш 16000 сомонӣ мега. бо савдо кардам. состаниш мега созай. ак намедонам, худаш гуфтагия ки состаниш созай, кор мекунад, ҳамаш 100%. ина номрои россияш, номрои билайни тоҷикистонаш, номрои тисели тоҷикистонаш. ина трактора бародаро, худтон бинед. состаниш мега хубай, хай кор мекунад. хай трактори пешае кор мекунад мега. касоне харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро, мини трактор на заказ. заказ мекунем, мегирам ёра без залог бейчи. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактори мотоблокай бореай, ранги мотоблокай. мини трактор залог палог намегиран. ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг мезанед, заказ мекунед, мегиран меёраншон. маҳқул ту кишид, пулша метие мегириш. марҳамат, касоне ки харидор бошед, заказ кардан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат. бародаро, мини трактор 404B қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран нависаги бародаро. чӣ дора қатиш, чӣ хелай,
чанд скорсаҳай ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагиай нархша 100 000 сомонӣ гуфтааст бо гуфтагие ки савдо карда мешавад дизелнияй сӯзишориш бародаро дизелнияй беҳад трактори нави хубай соли баромадаш 2023 солай беҳад навай касоне ки харидор бошед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед бародаро трактор МТЗ-81 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Кабодиён ҳамаш 100% краска айхчаина ҳамаш дар ин маълумот дар ин рӯи экран нависаги ҳама ҷӯш мега 100% нархиш 61 000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад 61 000 сомонӣ ана бародаро трактора хутон бинед касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед марҳамат занг занед бародарои азиз пулуки фурӯшӣ барои трактор T150 қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега харидори аниқ бошад занг занед бо савдо карда мешавад нархиш 10500 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад касоне харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бародарои мини трактори фурӯшӣ ина 604 қарор дорад дар шаҳри Душанбе трактор дар ҳолати хубай мега ҳамаш ҳамин чизе дора надора дар ҳамин рӯи экран маълумотш навистаги яъне соли баромадаш 2022 солай нархш 166 000 сомонӣ бо гуфтагие савдо карда мешавад касоне ки харидори конкретне бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед беҳад трактори хубанд ина хутон бинед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед трактор Беларус 95 бародаро трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега срочно пул дар лозимай пул дар коршай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархиш 290 000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад трактор состояниш беҳтарин ай ина хутон бинед ҳамаш 100% ай трактор 100% кор мекунад хай нархаш ҳам соз ай 290 000 сомонӣ касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед марҳамат трактор Беларус МТЗ-81 срочно мега фурӯхта мешавад денги нужан гуфтаги ай бародаро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархша 250 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 250 000 сомонӣ касоне ки харидор бошед нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед ина бародаро трактора суръатоша хутон бинед состояниш мега созай кор мекунад ҳамаш девонагӣ ай 100% ай касоне ки конкретни харидор бошед нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед трактор МТЗ-81 соли баромадаш бародаро 2022 солай трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа ана бародаро ина маълумотош дар ҳамин рӯи экран навистаги 100% кор мекунад нархиш 240 000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад соли баромадаш 2022 солай ҳол нав 1 сол шидаги трактора бародаро касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед марҳамат трактор T150 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад қатиш пулук дорад пулукшам қатишай бародаро қарор дорад дар ноҳияи Фархор ина бародаро состояниша хутон бинед аки ман намедонам худаш гуфтагиай созай состояниш кор мекунад замин ҷифт мекунад ҳамин айб дора ки саларка мехӯрад бародаро нархиш 80 000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами T150 фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед присеби фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат присеб ҳолати хуб ай мега ягон пусидагӣ рехтагӣ надорад ин состояниша хутон бинед нархша 28 000 сомонӣ гуфта истааст бо гуфтагие савдо карда мешавад касоне харидор бошед ё нашуд ҳамаи присеб фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед бародаро трактор ина Lex 1254 евро 3 қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат
трактор дар ҳолати хуби техникияй 3 солаш 3 сола евро 3 бародаро солаш 2018 ҳама чиз 100% на бештар маълумот дар рӯи экран навистагиай нархиш 385000 сомониш гуфта истааст бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародари азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат занг занед.